Беҳтарин қисса аз як чӯпонест, бо диққат гӯш бидиҳед. Як чӯпоне буд, дар як одами бой чӯпонӣ мекард. Ва рӯзе соҳиби мол омаду гуфт: эй чӯпон, ман имрӯз мехоҳам, ки молҳои худамро бифурӯшам ва дигар саргардон нашавам аз думи молҳо. Ва миқдори пули зиёде бароварду ба ин чӯпон дод. Ва чӯпон, ки аллоҳтарс ки буд, ин сумро қабул накард. Ҳар рӯза кораш ки 5 дирҳам буд, ҳамон 5 дирҳамро гирифту рафт ва хеле дар ҷустуҷӯи коре шуду ягон коре пайдо накард. Ва дар деҳаашон як тоҷире буд ва мардуми зиёд аз он деҳа сум оварда ба ин тоҷир медоданд ва ин ба дигар шаҳрҳо сафар кардаву ба ҳамдеҳагиҳояш молҳоро меовард. Ва ҳама миқдоре пуле оварда ба ин тоҷир супорид, аммо чӯпон монд. Ва чӯпон дар дасташ 5 дирҳаме ки буд, оварда ба ин тоҷир дод. Ва ин тоҷир хандиду гуфт: эй мард, ту маро масхара мекунӣ? Ин 5 дирҳами ту қати ман ба ту чӣ биёрам? Ягон чизе вуҷуд надорад дар 5 дирҳам. Ва чӯпон хоҳиш кард: ҳамин 5 дирҳами маро бигиру бо худ бибар ва ҳар чизе ки арзиши 5 дирҳам бошад, харидорӣ кун. Ва ин тоҷир дар ҳайрат монд аз ин сухан ва сафар кард ва ҳар чизе ки ба ин тоҷир фармуда буданд, харидорӣ кард ва дар кисааш суме боқӣ намонд, ғайр ай 5 дирҳами чӯпон. Ва ин тоҷир тамоми шаҳрро давр заду, аммо ягон чизе наёфт дар 5 дирҳам гирад. Ва сафар кард ба деҳаи худ ва дар нимароҳ як марде пайдо шуду дар дасташ як пишаке дошт. Гуфт: эй марди худо, ман ҳамин пишакро мехоҳам, ки бифурӯшам. Ин ба ман хеле зарар расонд, ман мехоҳам ҳаминро бифурӯшам. Тоҷир гуфт: дар чӣ қадар иваз сум мефурӯшӣ? Ман суме дигар надорам. Гуфт: дар ивази 5 дирҳам мефурӯшам. Ва ин тоҷир дар ҳайрат монд, ки ҳамон 5 дирҳами чӯпон дар кисааш боқӣ монда буд. Ва ин пишакро харидорӣ карду боз сафар кард. Боз дар ними роҳ бо як мардуме вохӯрд. Мардум хеле доду вой кардестиянд ва ин тоҷир пурсид, гуфт: ба сари шумо чӣ бало омадааст, ин қадар дод мезанед? Гуфтанд: дар ин деҳаи мо хеле мушҳои зиёде пайдо шудаасту ба мо халали зиёд мерасонад ва мо дар ҷустуҷӯи пишак ҳастем, аммо пайдо накардем аз ягон ҷо. Ва ин тоҷир дар ҳайрат монду гуфт: ба дар ман ҳастай пишак. Ва ин мардум гуфт: ба чӣ қадар ивазе ки мехоҳед, мо ӯро мехарем. Ва гуфт: ман ин пишакро мефурӯшам, аммо бо чӣ қадар нарх шумо харидорӣ мекунед? Ва мардум, ки безор шуда буданд аз он мушҳо, гуфт: чӣ қадаре ки бихоҳӣ, мо харидорӣ мекунем. Ва мардум гуфтанд: ба ивази килои ҳамин пишак мо ба ту килои тилло медиҳем. Ва пишакро бифурӯхт ва сафар кард, омад ва молҳои мардумро ҳамагиро тақсим кард, тиллоҳо дар дасташ боқӣ монд. Гуфт: эй чӯпон, дар ивази 5 дирҳами ту ман ба ту 3 кило тилло овардаам. Ин қиссаро ба чӯпон нақл карду гуфт: ин кори ту маро дар ҳайрат овард. Гуфт: ту кӣ ҳастӣ? Ва чӯпон гуфт: ман касе нестам. Ва он тоҷир гуфт: чаро ин хел шуд? Ва чӯпон гуфт: дар вақти рафтани ту ман як дуое карда будам. Гуфтам: ё Аллоҳ, ин 5 дирҳаме ки аз роҳи ҳалол ба ман додӣ, дар ин баракат бидеҳ. Чӯпон ки ҳалолхӯр ки буд, Аллоҳ ба ин чӯпон баракат бидод. Аз ҳамин сабаб мо ҳама вақт бояд дар роҳи ҳақ бошему дар роҳи ҳалол бошем.